ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигрантҳа мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. имрӯз дар бораи якчанд масъалаҳои муҳим суҳбат мекунем. пеш аз сар кардани мавзӯъҳо ба шумо хотиррасон карданем ки ҳар рӯз соати 11 аз метрои Водни стадион мошинҳои компанияи Муҳиддин муҳоҷиронро ба граница бурда меорад ва агар шумо низ ният доред ки бояд ба граница рафта биёед, ҳатман ба ин бародарон занг занед. мошинҳои хуб, ронандаҳои хуб худо хоҳад шуморо соҳу саломат бурда меоранд. агар аз номи голос мигранта гӯед ба шумо скидка низ пешниҳод карда мешавад, ҳатман ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. хабари якуме ки ростӣ моро хело хушҳол кард, ин бекор кардани нархи нави сим-карта дар Тоҷикистон мебошад ки бояд аз 1 сентябр 250 сомонӣ мешуд. онҳое ки намедонистанд, як бори дигар хотиррасон мекунам ки қарор буд нархи сим-карта аз 1 сентябр дар Тоҷикистон ба 250 сомон бардошта шавад. аз ин пул фақат 35 сомонаш дар баланс мемонду халос. ин қарор сабаб гардид ки дар тамоми офисҳои ширкатҳои мобилии Тоҷикистон навбат ё ба қабле очередь аз 500 нафар ҳам зиёд ба вуҷуд омад, чунки ширкатҳо эълон карда буданд ки то 1 сентябр ба номи дигар кас гузарондани сим-карта бепул ва аз 1 сентябр 250 сомонӣ хоҳад шуд. дирӯз президент ин қарорро дар як маҷлис бекор кард ва гуфт ки то 1 январи соли 2019 сим-картаҳо нархаш бардошта нашаванд ва шояд моҳи январ боз ба сари ин мавзӯъ барбигарданд. фикри шахсии ман чунин аст ки нархи сим-карта бояд бардошта нашавад, чунки мардуми мо бой нест ва баъзеҳо ҳатто 250 сомонӣ нафақаашон мебошад. барои мубориза бо терроризм мешавад ки ба ҳар як шахс танҳо 2 сим-карта иҷозат дода шавад, тамом, вале бо нархи пештара. бисёриҳо дар комментария дар Viber, WhatsApp ба ман навистанд ки ҳодисаи дар самолёт рух додаро пайгирӣ кунам ва ба мардум фаҳмонам ки чӣ гап шудааст. гап сари он меравад ки шоми 29 август ҳавопаймои ширкати Уральские авиалинии ки соати 19:30 бо хатсайри Москав-Душанбе ба парвоз хеста буд, дар пайи латукуби стюардесса аз ҷониби як мусофири тоҷик ва ғавғо бардоштан дар дохили самолёт ба фурудгоҳи Жуковский баргаштааст. оё стюардессаро задааст ё не, ҳеҷ чиз гуфта намешавад, чунки дар навори ба дасти мо расида ин ҳолат дида намешавад. дар охир дасту пои ин шахсро ба скотч баста аз самолёт берун оварданд. мардум ин шахсро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳақоратҳо карданд ва ҳар гапҳои пасту баланд заданд. радиои Озодӣ аз падару бародари ин шахс интервю гирифтааст ки дар интервю гуфта мешавад ки ин муҳоҷир бемории рӯҳӣ доштааст. ростии ман ҳам чунин фикр кардам баъд аз дидани ин навор. хоҳиш мекунам аз мардуми Тоҷикистон ки дашному паст задану гапҳои қабеҳро бас кунанд. ба наздикии хушбахтона номи муҳоҷирони мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо як қаҳрамониашон боз баланд шуд. 5 нафар ҷавонони тоҷик дар шаҳри Троицкий парки вилояти Москав духтари хурдсолеро аз даҳони саги бузургҷусса яъне ротвейлер наҷот доданд. дар телевизионҳои Россия аз қабили НТВ аввал ин шахсонро тоҷик ном набурда, балки рабочӣ гуфта гузаштанд, вале шабакаи Россия 24 хушбахтона гуфт ки ин қаҳрамонҳо аз Тоҷикистон буданд. ин бародарон на танҳо духтарчаро аз чанголи саг наҷот доданд, балки то омадани ёрии таъҷилӣ хунравиро аз гардани духтарча манъ карданд. ва мо бениҳоят шудем ки чунин шахсон ҳастанд ва номи мо тоҷиконро дар Русия баланд мебардоранд. агарчи дар баъзе шабакаҳо аз тоҷик будани қаҳрамонҳо ном бурда нашавад, вале ба ҳар ҳол мардуми рус аз ин воқеа огоҳ шуд. ба қавле мегӯянд, офтобро ба доман пӯшонида намешавад. хубиҳое ки мардуми тоҷик ба мардуми рус мекунад, шумораашон рӯз то рӯз он қадар зиёд шуда истодааст ки дигар баъзе шабакаҳое ки вазифаашон паст задани муҳоҷирон аст, дигар чӣ кор карданашонро намедонанд. ин корҳои бачаҳои мо на танҳо хубист, балки қаҳрамонист. қаҳрамоние ки ҷони худро дар хатар гузошта дигаронро аз марг наҷот медиҳанд. рӯзҳои худашон дар ин ҳодиса ба ҷои ёрдам кардан худро дар фони одами мемурдагӣ селфи мекунанд. барои ба ҷони худ риск карда дигар касро наҷот додан, дилу гурдаи тоҷикӣ доштанд дар кор ва ҳам ақли тоҷикӣ. дар охир дӯстони азиз, як барномае ки хело сабук аст мехоҳам ба шумо нишон бидиҳам ва барномае ба шумо фоида ҳам дорад. номаш «Хочу в Россию». ин барномае ки мебинед ҳамагӣ 3 функсия дорад. тафтиши
манъи вуруд, яъне запрет на въезд, ин хел аст. ному фамилияи худро навишта пур мекунед ва равон мекунед. Баъд ҷавоби шуморо мегардонад ки запрет въезд доред ё на. дуюмаш тафтиш мекунед дар ин ҷо патенти худро. дӯстони азиз, патент тафтиш карда мешавад. Ва сеюмаш ин, агар шумо жалб карданӣ бошед, яъне шумо шикоят навистан ният дошта бошед, метавонед инҷо даромада департамент инҷо зер мекунем, ФМС, МВД, Федеральная инспекция труда, куҷое ки хоҳед ҳамонҷо интихоб мекунед, тема сообщений, мавзӯи шикоятатонро менависед ва дар ҷои сообщений шикояти худро навишта равон мекунед. ман ин барномаро дар описанияи видео ссилкаашро мемонам. ҳатман даромада аз он ҷо скачат кунед, установка кунед. ҳар вақт ки мехоҳед запрети худро, патенти худро тафтиш кардан мегиред. ин ҷо ҳатто тоҷикӣ ҳам ҳаст. агар забони тоҷикиро зер кунӣ, ҳамаи чӣ бо тоҷикӣ мешавад. ба Русия мехоҳам тафтиши дарҳол дар соҳаи хадамот, манъи воридшавии рухсатнома барои кор, шикоят ба хадамоти давлатӣ. хуб дӯстони азиз, барномаро ҳатман скачат карда бигиред, ба шумо ҳатман лозим мешавад. боқӣ ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам то наворҳои оянда. агар навор ба шумо маҳсул шуда бошад, ҳатман лайк гузоред, поделиться кунед, то дигар дӯстони шумо бубинад ва обуна шуданро, дӯстони азиз, фаромӯш насозед.